Ассалому алейкум ва рахматуллоҳи ва баракату бародаро. Ман Абдулгафур Ҳусайнов, канали Тордорон. Чӣ ки бисёриҳои шумо интизор будед, алҳамдулиллоҳ имрӯз и вақту соат расид. Бо ҳамроҳии Акай Далер мо якчанд маълумоти хуб дорем барои шумо. Якум бод шуд, конечно, то, что интересная аренда машин, процесси кори доставка, чӣ хел суми калон кор кунем ва дигару дигар. Пурратар маълумот дар давоми видео мешавад. Ну как обычно, нагзануда тамошо кунед. То, что шумо да интересе, мумкин дар аввал, дар мобайл ё дар охири видео бидем. Я бор дигар. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Акай Баҳриддин уже машини нава оформит кардесиян. Чиста? И анкета, Акай Далер? Договори чиз. Акай Баҳриддин пешаи хитон курьер кор мекардена? Чанд сум рӯз штаб мезадин агар хушу кор кунӣ? Ака одами айзави сайхаҷу кор куна кор мекунӣ ака. Ман пешвақт ман кор мекардам 8000 9000 кор мекардам. Тоза? Тоза не. Ака чизи. Аммо машини худат буда? Машини худмон пеш кор мекардам. Беҳтарин. На бародар ладара 0 пробекати Акай зуи хам мурак шавашона бачуда. Гап нест кудум бурак бародаро да як нишон тем. Ина 0 пробек спортивни сидени. Хади сумка пункаш. Машаллах. Самое прикольное то, что багаж мада ганда мақулшид калони багаж аби кшоди хушру. Ака Баҳриддин гуфтем номтона Ака Баҳриддин? Биё. Ака Баҳриддин як ҷиёнора бор мекунад, амафка гулия. Иншаллоҳ як рӯз пурра кор мекунем на бачако бо ҳастай мошини холӣ кадоме да ки интересне Ака Зоир да муроҷиат кунем. Гап нест. Ҳаминҷа даем хизмат даем. Ина бародаро оз мерем бо иншаллоҳ пеш бо парка як нишон метем дига мошину Ака Баҳриддин. Барори кор муборак шава биё худо рӯзои беда истифода варӣ. Бародаро комментария кунед дуо кунед дар ҳаққи Ака. Алло нигабонуд. Бачаҳо биёин парк бачаҳои худмонай. Чи неста гуфти гапо ки чи мегаша? Ягон гапи зиёд неста чи неста бигирем. Смела ба баракат иншаллоҳ ай меке мегарден сум кор мекунӣ. Ку? Машааллоҳ. Алло нигабон Ака. Майш худо нигабон. Май. Так. Ина ҷа бародаро бо ҳаста як примерно 10 машини дига муроҷиат кунен, успед кунен, кадоме да ки интересни боша. Инҷа чиста барои шумо тайёр кардагем. И чорум машинаи рафтестай. Ина бародаро. Ака номи чӣ буд як бор дига? Ассалому алейкум. Акай Муслим, ина акам дастафкада чӣ хел Акай фирӯз кор рози? Алҳамдулиллоҳ соза шукронаи худо кор кардем. Пеш кор кардаги вақтим дастафкада. Экспрессу курьер да. Экспресс да пеш вақт экспресс буд, ҳозир экспресс курьер ай. Чанд сум задисте? Ам мезани средним Ака. Тоза агар 1,5 аренда минус кунем. Мешава як 3,5-4 сум тоза мешава да. Ама ҳаракат куним мешава. О, ҳаракат куним, меҳнат куним шумо. Ина як бор дига бачаҳо мошинчаҳоро нигоҳ кунен. Чиста пробега нигоҳ кунед чанда? Чанда онҷа пробег? Наметовада иҷа. Не 82 километр пробег навай полностью. Марамат кунен смело. Ина мошиноро аяла бачаҳо омада бурдестиян успед кунен. Барори кор ма вақтона бисёр намегирам. 1000 раҳмат. Худо рӯзои беда истифода барен. Алло нигабонтон. Иҷа движение Акай Зоир айрӯи миллиона. Як кор кардасти? Ҳамун зесенги калпакошо напараму. Ина мошинора чиста фарсач кардеса? Хидмонски карочи. Беҳтарин. Инам уже гирифтана? Ина ишам мерава ози иншаллоҳ. Инҷа лада гранд тарадро вардем бародаро ози полностью болоша сиём мекунам. Ин мошинчаи Акай Зоир мешава. Так, ана и дарунда бародаро. Ҷои мойкай смело любое время то хурден метонем бедроински ка хуб кати. Баъд конечно хотиррасон мекунем масъалаи автосервис бародаро. Ходовой замена масла любой сложности машини механикада смело метонем муроҷиат кунем ватан балашқа номеро Акай Зоир дар болоай. Масла мефурӯшам бародаро ягон запчастҳо ҳам ҳастай. Зан занен муроҷиат кунем. Анакоис мо боло мебароем. Салому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракату бародарои азиз ҳама каса назарин созен тинҷоин. Алҳамдулиллоҳ бародаро худо ба шукр мошинои Lada Granta гирифтем овардем тайёран фақат водителошаш да дора бародаро. Ана ин мошино якчанд плюсо дора ки ба фоидаи водитело ҳаста. Ин мошино ай тарафи Яндекс ба мо дода шудагиай
чанд приоритетҳои беҳтарин дора бародаро. Барои ҳамин ҳаракат кунен, биёен якум дараҷа термосумка ҳатман дошта бошед бародар. Надошта бошед ҳастаи офисда фурӯшия 1600 рубл меиста бародаро. И дар процесси кори то, что ай тараф Яндекс грантара гирифтагием, приоритети балкатия ёки чиқадаям приоритет дар коришон айда мақсад ки ҳастай апишниҳое ки кор мекунанд слот дораду бисёр вақта слот гирифта наметавонанд. Дар ин приоритете ки вақти дада гранта ки кор мекунед приоритета слотҳое ҳастанд ки бисёр ҷоеда ки слот нестай дар иҷа бисёр слотҳо ҳастанд. бози саволҳо бисёр мешав мубайни гап дар кай далер бахшиш слот гуфта чира мегӯянд? Слот ранги мои район ай вибр мекунанд амо слот як определённи маҳаллада кор мекунед ҳамун райони даркоида фақат заказ бурдан мегиред ҳамун ҷода мисол ҷои дур намебура яхе одамое мехоҳанд намехоҳанд ки дуруни центр дуроянд слот кати метавонанд дар ҳамун дуруни ҷои даркоришон дуруни Москва нарафта кор значит шахсоне ки мисол дар грантара мегиранд дар ваё ҳамин приоритет ҳастад. бале дар дигарошон ҳам ҳастад не ки именно дар лада грантҳое ки кор мекунанд ида бо дигар хелайда ида бонусуш слотуш беҳад абишатҳои беҳтарин кардагия Яндекс бачо иншалло ки аҷоибот кор мекунеда барои вақте ки Яндекс ай тарафи худаш ягон пешниҳод мекуна вай чиза беҳад бисёр дастгирӣ мекуна бачо. беҳтарин бародаро ози мо порядка 15 мошин 12 мошин дорем уже 4-5 мошин бирафтанд. успед кунем кадомеда ки интересна бошад номерои якай зоир дар рӯи экрана шумо смело метавонем муроҷиат кунем дар WhatsApp ва конечно и требование дар ҳама ҷо бародаро якум бошади конечно патент доштан процесси кор яъне таҷрибаи кори дар Яндекс Курьер ва самое главное и чиз буд термосумка. Ну термосумка агар ки надошта бошен ҷои вайш неста иншоалло ки истошаванда миёен ай офис ай мурам мегирен ҳастанд мошинам мегирен аренда кала опус кор мекунен условияи аренда бародаро 1500 рублай лада гранта 2023 0 пробег ай автосалон рост дасти шумо 15000 депозитай лекин дар ҳолате ки мешава мисол шумо мушкилӣ дорем финансова шумо метавонед 10000 спорену 5000 ша уже майда процесси корда ай даст шумо мисол ай картатон ай читон снимат мекунам ана боз бегум бародаро мошино наван аз автосалон лада гранта 2023 0 пробекати коробка механика бародаро не успед карди уже чанд қагашти чанд литр мефрад не зависит ай ҳайкниву ай чизи мардум мешава но самое главное бародаро чӣ ки ман гуфтам шумо метавонед ҳастай бародарое ки мара интерес кардан дар областҳо агар хато накунам таксидам мегиранд бюро не областда мегиранд ки основной барои доставка курьера основной барои доставка курьера яке мисол боша бародарое ки мисол барои личне кори хучон агар пешниҳод мисол муроҷиат кунад дар бора ягон вариант нестай агар ояндада изменения шава иншоалло мефаҳмонем мақсад ки ин гирифтаги мо ба ҳамин ҷанбас намешавад дар гранта иншоалло бо мешава ё мумкин баъд ояндаш барои лични мисол чизоам дода мешава шумо метавонед смело чӣ ки гуфтам номерои якай зоир дар бародаро муроҷиат кунед дар WhatsApp мисол процесси мошинои нав буромаданашон дигару дигар чунки иншоалло ки бо мошино бо партиёи нав мешавад худо хоҳад намрем зинда бошем оиди слоту ва кадом қонунҳои Яндекс чизи дигар гуфтанем якай дадем дар нашоти ҳамин термосумка бачо ман ҳамин чиза беҳад бисёр мехоҳам шумо гап занам ки беҳад ҳамин чиза серьёзне бихапен барое ки надошта бошен 9% ҳар як комиссия ҳар як заказ комиссия мегирад просто так шумо мера метиен барои ҳамин термосумкара вақти кор буромадани мешем бачо 1 соат ё 2 соат пешакӣ фотоконтрол гузароншонад барое ки вақти шумо 2 соат пешакӣ фотоконтрол гузаште 2 соат пас баъд вай дестивад мекунад ки то што шумо сумка доре мегав ҳатман ҳамин термосумка ман мебинам бисёр бачаҳо надоранда ҳамин чиза беҳад сахт ман ози як темаи дигар авай мекунам як бародар дирӯз занг зад хай мо ягонта шиносомон ҳастаи гаида интерес кардем барои бародарое ки мошини хитон кати мегардем на бо мисол масъалаи термосумка дигару дигар бисёр ҳолатҳода мо камтар агар кӯчагӣ гирем танбалӣ мекунем ёе ки изо мекашем термосумка намегирем ки барои минусаи хидмонай ва дуюм дараҷа ин масъалаи страховка бародаро мо камтар нипатему но иншоалло ки фоидааш ба мардум мерасад ҳаракат кунем бародарое ки мошинои хитон катиен ё ки шиносотон мошинои хитон катиан без страховка нагардем бародаро Москва да хитон прекрасно медонем тем более ки зимистон айрау рӯ яхай мисол любой чӣ шиданаш мумкин аст ҳозир як бародари ман мерседес дора яқибаш омад зара як рӯз
ана ози давода бояд суд кунад ки ягон сумаю бикаша бигирам урус мегам аз страховка дорам ту страховка надорӣ барои ҳамин ҷои вайш нест 10-15 ҳазор ҷош меояд 8 ҳазор ям страховкатон як сол мисол зависи дар марка мошини шумо мекунад тамбалӣ накунем мисол серамо радам лисат мекапа я светофор да ёки я регистратсията 10 ҳазор там мегирам а шумо 10 ҳазор эконом мекунед страховка намекунед пага мера я мерседес я феррари я порш я мошина мезанед тай 300-400 ҳазор месӯзед ё не ҳаракат кунед ҳамин системаи мисол корию чиза серёзно относиться кунед дори ягон гуфтани ая су эконом мекунед ая су беҳад ушерби калон мебинед бале ана бо ягон чизое ки мешавад дар давоми кор иншоалло бо мисоли қайқа мисол чизе ки ягон чизша нагуфта бошем ман ба абдуғафур мерасонада шумо ё ки ман худам дар телеграми худмон мепартоем мебинед ё ки статуси мада мебинед бачаҳо мо просто ин видеои мо сразу дагда мо барои ягон чи тайёр набудем ҳамин чизое ки важни буд мо хостем дар шумо расонем ҳамин чиза бародаро бо ягон чизое ки нагуфта монда бошем иншоалло ки ба шумо мерасонем дар оянда ҳамаш мешавад ва конечно самое главное мо хотирмон наброрем бародаро бисёриё интерес мекарден надёжное ҷое ки мошина аклейка кунед конечно таксопарк ватан ходовой замена масла аклейка такси бренд задан сафед мекунӣ сиёҳ мекунӣ сирх мекунӣ мошинта фарқият надора бародаро профессиональный мастеро уже дар поёнаи калаопу задесиям уже камерада маълумаи бародаро смело метавонед акай зоирда муроҷиат кунед ба любой хизматрасонӣ боз мегум автосервис ходовой замена масла аклейка такси подключение курьер грузовой газдил трактор фарқ надорад акай далер дар хизмати шумо дар панои аъло бошед аъло нигаҳбонтон ягон камбудӣ бошад нависед иншоалло мо дар оянда ислом мекунем ассалому алайкум.